чихеле ки медонед вақтҳои охир дар Федератсияи Русия даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ ҳозир рафтаесай. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чихеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунем бародаро, видеоро ба дигарорам равон кунем. Як чиза дар инҷа мехоҳам қайд карда бигзарам. Нафарҳое ки мехоҳанд аз канали ма юрист тиҷей ягон реклама харидорӣ кунанд, як номери WhatsApp мебирояд танҳо барои реклама. Метавонед ки дар ҳаминҷа муроҷиат кунед, суҳбат мекунем, маслиҳат мекунем, мақсад айпаи кор мешем. Дар WhatsApp тоқа барои реклама бинависем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо акнун дар Федератсияи Русия дар фурудгоҳҳо ин кор бо тариқи офитсиал нашуд. чихеле ки медонед вақтҳои охир дар Федератсияи Русия монеа мешид ва сабаб мешид бисёри ҳолатҳода проверкаи телефон барои аз Россия обратно гардонидан. Ва ин чиза Федератсияи Русия официально қайд кард ки тафтиш кардани телефонҳо ҳатмӣ шид дар ҳолати ба Федератсияи Русия ворид шидан. яъне ки пограничникҳо дигар дар фурудгоҳҳо ҳуқуқ доранд ки дастгоҳҳои мобилӣ, планшет ва ноутбукҳоро проверка кунанд. яъне ки чиҳоро проверка мекунанд? Перепискаҳоро ҳуқуқ доранд барои проверка кардан ҷои суратҳо ва приложенияҳое ки дар ҳамин телефонҳо ё ки планшетҳо насб шудагӣ ҳастанд. ирам бигем ба хотири яке аз пешгириҳо барои мардум бар ягон кори хато нарафтанашон мебошад ва хуб назорат кардани шаҳрвандои хориҷӣ барои дар Русия қарор доштанашон мебошад. хостем ки информатсияи нава ба маълумоти шумо бирасонем бародарони азиз. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед ва ҷавоб бигирем. Сироятулло нависондай. Ассалому алайкум акай Соломон. Сози хубӣ. Дар масъалаи аввалаи май як маълумоти пурра медодӣ. Бисёр хуб мешид. Кай тамом мешавад? Раҳмат пешакӣ. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ ҳозир рафтаесай ва официали фармон ба охир расиданаш рӯзи 27 май мебошад. Як нафари дигар нависондай: акай илтимос ҷавоб деҳ. ҳақиқӣ шав. гостира сар метиҳанд, дубора биёем. вақти мигратсиони картаи гости аз Россия берун мебироем, тибқи қонун ба назар бигирем, шумо сразу дуромаданда ҳуқуқ надоред то гузаштани як муддат. як нафари дигар нависондай: салом, ман ду писар дорам. якташ маъюбай, ӯ дигари бачаам солимай. мебаранд ё ин ки не? агар падар дар қайди ҳаёт бошанд ва шумо дар ягон ҷо ки кор кунед, бале дуюмаш ба хизмат даъват мешавад. як нафари дигар нависондай: акай Сорубон, ман чӣ хел кунам паспортма дар куҷо проверка кунам? мехоҳам бифаҳмам ки ман депорт шудам. чанд сол аст? мехоҳам бифаҳмам. барои аниқ ин чиза фаҳмиданатон шумо аз ҳама хубаш ҷои шиноснома ва раводид мерен муроҷиат мекунед. дар оҷа ҳамаи линияҳоро проверка мекунам. бахтиёр нависондай: ассалому алайкум ака. савол доштам. чӣ хел бо шумо тамос бурам? мешавам. саволта дар ҳамин комментария бинависон, насиб бошад дар видеои дигар мехонем бародар. Сакиев нависондай: салому алайкум акай Соломон. як бор навистим, ответ надодӣ. савол ҳамин билети ҳарбиро бихарӣ. дар вақти авлава мебаранд хизмат нависондай. вақте ки шумо вайни билети пулакӣ мехаред, официални пул пардохт мекунед, шумо як моҳ мерен дарсҳои ҳарбиро мехонед, ба ҳамин тамом дигар соҳиби вайни билет мешед. муҳаммад нависондай: салому алайкум Соломон. ман Россияда 6 моҳ патентма супоридам. тамом. 4 сол ҳамин хел гаштам. 8 январ 2026 ватан омадам. реестрда нестам. метавонам моҳи июн бигардам. илтимос. барои айсари нав ба Федератсияи Русия рафтанатон мақсади гап ки шумо як бор бирен аввал тамоми линияҳотонро проверка кунед пеш аз рафтанатон, ба хотире ки 4 соли бе документ гаштанатон сабаб шуда метавонад ки мисол вақти биромадан аз Россия номи шуморо дар чорум списка партояд. Алиев нависонда: як савол ака. 26 солагиро пур кунӣ, 27 бидроӣ ба хизмати ҳарбӣ мегирад ё ки 27 солагиро пур кунӣ, 28 баъд намегирад? ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат. ҳамин 26 ки буд шид, 27 шидем, мисоли гап мегирем, 2 рӯз пас ту зодрӯ зӯрӣ, 2 рӯз пас 27 сола мешавед.
ҳамин ҳолат аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум рад, хизмат чанд фоиз пур шудааст? ин призов. худо хоҳад як се рӯза видео мекунем дар ин масъала. сар то сари ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар нақшара ба анҷом расонида гап мезанем. муҳаммад нависондай: салому алайкум, реестр чӣ қадар давом мекунад? реестр давомнокиш номаълум аст, яъне реестр гуфта чорни спискада ворид кардани шаҳрвандоро дар назар буранд. яъне агар шаҳрвандо ки қонуншиканӣ кардаан гиранд, ҳамин хел дар чорни списка ғалтидан мегиранд. як умр мисол қонуншиканӣ карда ки омадан бо ҳамин хел бираванд, ҳамин хел ном дар рӯйхати сиёҳ ворид шидан мегирад. зинда ва сарбаланд бошем. видеои имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.